Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва пеш аз оғози навор ба шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед, то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА якум шуда бохабар бошед. Чемпиони муваққати UFC дар вазни Сирил Ган гуфт ки аз зарбаҳои чемпиони доимӣ Фрэнсис Нгану тарс надорад. Биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. оё Фрэнсис зарбаҳои сахт дорад ё не? Ҷавоби ма бале, ӯ ба монанди ваҳшӣ аст. Дар ҳақиқат зарбаҳои ӯ хеле ва хеле сахт аст, аммо ин чиз маро наметарсонад. Шумо муҳорибаи маро зидди Дерек Луис диден ва ма гуфтанем ки Луис низ зарбаҳои хеле сахт дорад. ӯ низ ба монанди ваҳшист, аммо ин чиз барои ма проблема нашуд. ма аз масофаи дур истода бо ӯ муҳориба гузарондам ва ягон гуна проблема пайдо нашуд. Нгану ва ма дар вазнин баромад мекунем ва фаромӯш накунем ки ман ҳам зарбаҳои сахт зада метонам. Барои ҳамин қувваи зарбаҳои ӯ барои ма проблема намешавад ва дар ҳақиқат ма аз ин чиз наметарсам, гуфтааст Ган. хотиррасон мекунем ки Сирил Ган ва Фрэнсис Нгану пеш якҷоя тамрин мекарданд ва тарафҳои сахт ва сусти якдигарро хеле хуб медонанд. Барои ҳамин муҳорибаи онҳо ваъда медиҳад ки хеле муҳорибаи шавқовар шавад. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ байни Сирил Ган ва Фрэнсис Нгану рӯзи 15 январ дар турнири UFC 270 баргузор мегардад. варзигари тоҷик чемпиони ташкилоти Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов омодагии худро оғоз кард. оиди ин чиз худи варзигар дар саҳифаи иҷтимоии худ хабар дод ки тамринро оғоз карда саҳнаи муҳорибаро интизор аст. иншааллоҳ ба наздикӣ номи рақибро эълон мекунем, аммо бошам дар режими интизорӣ танҳо омода шудан мегирем, навиштааст Одилов. ва дӯстон, аз суханҳои Фаридун фаҳмида мешавад ки ба ӯ номи рақибро гуфтаанд ва ба наздикӣ ташкилот ин чизро, яъне номи рақиб ва саҳнаи муҳорибаи чемпионро расман эълон мекунанд. ва дӯстон, агар ба вазъияти дивизион назар кунем, пас ташкилоти Eagle FC довталаби асосӣ барои муҳориба зидди чемпион Фаридун Одилов ғолиби муҳорибаи Александр Шлеменко ва Артур Гусейновро дидан мехоҳанд. барои ҳамин дӯстон, эҳтимол аст ки рӯзи 16 октябр ғолиби ин муҳориба рақиби ояндаи Фаридун Одилов шуда метавонад. дӯстон, худи шумо кадоме аз онҳоро рақиби чемпион Фаридун Одилов дидан мехостен? метавонем фикротонро нависен. мо бошам мегзарем ба дигар хабарҳо. довталаб барои камарбанди вазни сабук Дастин Порье гуфт ки аз ҳама рақибони худ киро зарбазани хатарнок меҳисобад. биён суханҳои бриллиантро гӯш мекунем. Конор Макгрегор: аз ҳама рақиби зарбазани сахт дар карьераи ма, бешубҳа. оё ӯ аз ҳама нокаутёри сахт аз ҳамаи дигар рақибони ма дида ба ҳисоб меравад ё не? ҷавоби ма бале, ӯ дар ҳақиқат инсони махсус аст. мо бо ӯ соли 2014 ҷангида будем ва дар ҳамон муҳориба ман мағлуб шудам. баъд ӯ ба чунин қуллаҳои баланд баромад. ӯ дар чунин баландие буд ки барояш ягон марз набуд ва ӯ ҳамаи рақибони худро шикаст дода дар ду вазн чемпион шуд. имсол ман бо ӯ 2 маротиба ҷангидам ва ӯ ҳоло ҳам ба монанди пешина хеле хатарнок аст, гуфтааст Порье. бале дӯстон, Конор Макгрегор баъзе рафторҳои нохуб дорад, аммо ҳамчун варзишгар ӯ хеле хуб ва хеле хатарнок аст. дӯстон, ин буд навори имрӯза. ҳатман фикр ақидаҳоятонро нависен, дар канал обуна шавен то бо зуд хонободу сарбаланд бошен.